Hey, салом алейкум, бачаҳои азиз. Созои хубе намакаса. Так, мошина сар вақт ухажрат кардан дар кор буд, накардем. Некачество кардем. Аҳамиятш надодем на оқибати ҳоли бад натиҷааш. Аварияи дар боло мондагӣ болтонеу айдрум ҳуиштагиай. Капа дуд кадагиай гуфти капо. Так что дарсои аки фазлина ки гирифтен ё ки видеошона ки гӯш карден, ҳатман насиҳатошонам ба назар гирен. Хатогии мара такрор кардан шарт нест. Мерем далче. Просто мошина ухаживать намекунад, аз салон мехаранд, 2-3 бор хай мекунанд, дар шумо мефурӯшанд. Вақте шумо хариде, уже пешаи шумо 5 касо мошина харидагиай, ухаживать накардагиай, шумо например мехаранд. Ташаккури зиёд аки Фазлин барои дарсотон, барои насиҳатотон. Худохоҳиз.